Дӯстон, ассалому алайкум. Хотиррасон мекунам, ки 27 июн мусобиқаи IBA Bare Knuckle баргузор мегардад ва дар ин мусобиқа ду файтер аз Тоҷикистон ва як файтер аз Ирон баромад мекунанд ва онҳо мунтазири дастгирии мову шумо ҳастанд. Ин Сулейман Палаш Махмадов ва Шодрӯз Италиянец Давлатов мебошад ва инчунин бародари мо аз Ирон Ҳасан Юсефӣ. Хотиррасон мекунам, ки яке аз партнёрҳои мо ширкати Огузмед мебошад, ки барои оне ки мо шумо муттаҳид бошем ва файтерҳои тоҷикро дастгирӣ намоем, барои мардуми мо якчанд миқдор билетҳоро туҳфа мекунад дар ана ҳамин мусобиқаи таърихӣ. Шахсое ки дар ҳақиқатан, чӣ мегӯянд, настоящий патриотан, барои миллати худмо, барои боецои худмо дастгирӣ мекунем, ба ҳамун шахсо мо 30-та билет, 30-та футболка тақсим мекунем. Марҳамат, онҳое ки мехоҳанд дар ҳақиқат биёянд, файтерҳои тоҷикро дастгирӣ намоянд, дар сектори тоҷикон як ҷои махсус алоҳида ҷудо кардем бо сардории акай Бобоҷон, бо ҳамун барабани, бигем, ки дар ҷаҳон шӯҳрат ёфтагиай. Ҳама шуморо интизорем. Чиптаҳои ройгон дар дасти акай Бобоҷон, марҳамат. Бале, дӯстони азиз, хоҳиш мекунам, вақте ки мебиёем, хеле ки дар боёи пешина буд, то ҳамин аввал ин, бигем, тавсияи худат буд, маслиҳат, гарчанде ҳар кас ҳарчи мега, ака, бе ҳамин сафедкунӣ, барои сарҷамъ кардани публикаи тоҷико, ки ҳурмат пеш аҳами публика пасданӣ набоша, бигем, бутылка партояк буд, гап хабари зиёдтӣ буд, ягон кас ҳурмат как дикий медонистан, агар грубо звучит кунад. Ҳозир моро орзу мекунанд дига боецо, ки мо поддержкашу кунем. Ба ҳам хотир на танҳо дар СА, дар дига, мақсад, ҳами лигаҳое ки сар карда истодиян, ҳаракат мекунем, ки бо ҳамун барабани худму, бо мухлисӣ тоҷиконаи худму сарҷамъона. Ва ҳамчунин аз ширкати Оғозмед барои шумо чӣ кор кардем, ҳаракат кардем ҳамроҳи акай Баҳрдин, 30-та билети бепул ва футболкаҳо, ки мақсади футболкаро албатта мепӯше, ва дастгирӣ сектори тоҷико. Билетҳо дар ин яка ҳастанд, билетҳое ки ба пуланд, кадмет ки мақсад футболка намерасад ё ки билети бепул, билетҳоро мехаре. Ва чӣ кор мекунем? Сар ҷамъона дастгирӣ мекунем дута боеци худмо, ятага бо ҳамзабони худмо. Бурду бох ҳама вақт ман гуфтам, боз мегум, аз ҷониби Парвардигора дар ҳама ҳолат дар баршу бошем, барое ки ҳозир ҳамин комментария телефон ба ҳамаи забон перевод карда мешавад. Нахонанд, ана бой додӣ ё ки мағлуб шудӣ, чара баъдиш бинависем, чӣ шидӣ, шери нар ба пеш. Ҳама вақт дар бурду бох якҷоя бошем. Ман садбораҳо гуфтам, пешоз аз наворам гуфтам, бегонапараст нешем. Ман ягон миллати паст не, бегонапараст, ҳама вақт дӯст будорем. Албатта, мо мусалмонем, алҳамдулилла. Миллати худмона сарҷамъӣ, муҳим нест дар кадом соҳа ҳастанд, ҳама вақт дастгирӣ кунем. Мебиёем, характери тоҷикӣ, мухлиси тоҷикӣ ва одобу ахлоқи мусалмонӣ тоҷикия фаромӯш намекунем. Ҳаракат кунем, ки ҳама вақте ки озем, номи мухлиси тоҷик дар ҷаҳон, на танҳо дар футболу дар бою, дар ҳама ҷо хеста истода, ҳамчунин дар иҷарам, дар ин лигарам нишон медиҳем, ки ҳаракат кунем. Чи хеле навор якаи Баҳриддини урус тамошо кардем, барои UFC гуфт, дар ӯ ҷарам интизори мо бошану, яъне ки муштоқи дидори мухлисони тоҷик бошанд. Огромная благодарность клинике Огузмед, нашим партнерам Кемалу Джимшиду, что они не первый раз, кстати, это делают, постоянно берут билеты и раздают нашей публике, чтобы они приходили и поболели за любимых спортсменов, бойцов. И, как говорится, этот, пришли, сделали пересадку волос. Да, вот результаты, которые были до, сейчас, у нас все хорошо. И вам советуем, что по всей города, по всей России уже почти, и Таджикистан, тем более еще есть наша клиника, приходите. Спасибо большое. Барои чӣ никуда ҳамин қадар ширкатҳои тоҷикӣ аст, ягонташ ҳамин корро намекунад? Мисоли гапан, дастгирӣ мекунад файтерҳои хума. Бигем, ки як ширкате ки хориҷӣ аст, дар ҳақиқатан Огузмед, дуруст аст, бачаҳои дигар миллатанд ва ё бисёртар дастгирӣ мекунанд спортсменои худ, нежели як хел бизнесменои худ. Ман фикр мекунам, и ниҳоят як, бигем, як кори нодуруст аст. Ман як моментша мефаҳмам, бугумод. Ман бисёр ҳамин маъракҳоро дидам, бисёр ресторанҳо мерам, бисёр ҷо, Аллоҳ баракат шуд, ҳамин бизнесмендо моли худшона фора шуда ҷо метиҳанд, аммо расходое ки дар уҷа мекунанд, ҳамиё хатияби 1% дар чӣ мегӯянд, ҳами боецои хом ё ки дар ҳамн мухлисое ки шароит надоранд, ҳамин мардума ҷалб кунанд, ба ҳамиё аз ҳамун лапоткашапак, корчашапак, корҳои бемаъне, ки дар кӯчаҳои Люблинову дигар ҷо мекунанд, ин хеле бо хубтар мешавад, як завқе пайдо мешавад. Худаш синни солаш рафта боша, фарзандша туғри, чӣ мегӯянд, ҳамун роҳнамо мекунад ба синни, на танҳо бой, гӯштин, варзиш бисёр як соҳаи бисёр дорад. Ба ҳамон хотир ҳаракат кунед, дар ҳамин бойҳо, дар ҳамин мусобиқаҳои калон мухлисора, хатия боецора дастгирӣ на, ки мухлисорам дастгирӣ кунед. Як билет бигирӣ, 20 000, 30 000, 40 000, чанд билет мешавад. Ба он хотир дастгирӣ кунед. Шуморам ширкатҳои бақувват бо ҳаста, ки бо мо рекламатон мекунем. Дар ҳамин ҳолато Ҳам ширкати шумо хуб мешавад, барое ки бегонаҳо ози моро, бигем, дастгирӣ кардастин. Агар грубо шава, оғоз медод, сум додаста, тоҷикон мераванд, болельщик менанд, тоҷики хичона ҳамон хе ки мо як футболкашон мепӯшем. Ба ҳамон хотир ширкатҳои ба қуввати худмон бисёранд. Фикр мекунам, бисёри ширкатҳо хабар надоранд, ака Бобоҷон, аз сабаби оне ки намедонанд, чӣ тавр ҳамкорӣ кардан дар ана ҳамин мусобиқаҳо. Марҳамат, рақамҳои мо дар зери ин навор ҳаст, метавонед занг занед, нависед, мо ба шумо кӯмак мерасонем. Дар раҳ рӯ ҳар хел съёмка мекунем. Ака худаш ҷо кушодагия, ин ҳамин, бигем, студия калон. Видеоҳои ба маънитона, ягон кас мехоҳи, ягон одами шиноси ба қуввате мешиносе, интервю бигирӣ, ин ҳамин ҷо ака Баҳриддин Ҷалолов биёй, бародара, дар ҳамин ҷа съёмкаотона кунӣ, монтажи хуб кунӣ, качество видеотона соз кунӣ. Акаҷон, муборак шава борга. Ташаккур, ака, ташаккур, ака Бобоҷон. Дӯстон, хотиррасон мекунам, онҳое ки ниёзманд ба студияи подкаст ҳастанд, марҳамат, метавонед биёед, дар студияи мо наворҳои худро бо сифати баланд сабт кунед. Онҳое ки надоранд имконият барои ана ҳамин кора кардан, метавонед биёед, дӯстони азиз. Мо як хел бачаҳое ки ниёзманданд, ройгон ана хизмати шуморо мекунем, ройгон ба шумо кӯмак мерасонем, то оне ки дар оянда шумо ҳам ана ба як ниёзманд дастёрӣ дароз намоед. Саломат бошӣ. Ва дар охир гуфтанем, ки хел шумо дастрас мекунед футболкаҳоро ва, мақсад, билетҳои бепула. Дар навори оянда, иншоалло, шуморо мо, мақсад, хотиррасон мекунем, акаҷон. Ташаккур, ака. Саломат бошад.